Яв Саёд имрӯз чизе ки дар дили май рӯпаруд мегум саргузашт дарди дил ма холӣ мекунам гӯш кун ҳамаш барои туайд. Сабти овоз аз студияи Шаҳром медиа. Дасти ма да микрофонай рӯпаруи мати рости идоф дарди дил ма мегум бидон ҳамашай рости идоф ҳамашай ростиай мо байни иқа халда хиёнати кардаи ту беҷавоб намонам мада мехомай ту қасд бигирам алови дилам кам шава ҳар вақте тира мебинам сари ма вайрон мешава идоф яке маҷбурам бояд тоқат кунам аз саргузашт ал шиша гӯш кун мисраҳо баҳрит мерава сарта бардоре ҳаромӣ нигаҳ ки дасти мара иқа хати навистаги ҳозир бареб мерава ки дили ма холӣ шава имрӯз рӯпарӯи туям ки ҷошидуқа қасамот ки ҷидоӣ намекунам значит ҳамаш дурӯғ буде ҳаромӣ сарта бардор имрӯз навбати ма ай кӯкани ту сарта бардор сари ту ҳозир хамай мо байни иқа халда сарта бардоре ҳаромӣ ки ҳеҷ кахӣ накуната наган саргузашӣ будай ҳаёти сӯхташӣ будай нагани одами пас Саид Мумин Саёд кадай имрӯз маҷбур шидама гапҳои пасту баланда ҳаққи ту ма бизанам дилам шид уже ай санг ба ҳеҷ кама раҳм надорам ғайр ай падарам модарам баъди секентҳои дигамуво ҳасанда барам нисбати ту раҳме нестай дигар рӯпарум ту наза гапҳои қабе мезанам баъд нагӯ ки Саёд назад бо ма ба асаби ёром далчи қисса мекунам безеб мара нигоҳ накӣ барои ки баса мекунам ҳозир гапон буд нашид алови дилам пас нашид мехом гирията бибинам имрӯз навбати машид майли мара ҳақорат ки бугӯ худо ҷонша бигӣ ки далчи хондан натона э худо дуоша нагӣ марам ҳами ҳола дошам 16 октябр ай коллеҷ гирён кеве гуфтам Саёд далчи сабр рӯзе навбатат мераса ба дарди дил захолӣ ки рӯпарушу рӯз мезани гапҳои қабета сар ки имрӯз гапе мезанам мумкин очад бифама суратам таи таксари дочад тура меқапа мега суратшо мекуна таи таксари ту да хоҳари дурӯғиш мега тонистакиш фиреб када ина ҳақиқата мегум у чен вақти дӯстдорид буд суратам таи таксари кори ту иҷдат кунӣ буд хулосаи габа мегум ина ай барам рафти мареб да хона месозам ту боварӣ айда соди боварӣ очадай ту раф ҳозир парвод надорам касе мера чизе мега ушнама парво надорам дига Саид Мумин нестам Саёд уже пайдо ши доду фиғони Саёд да чапаи фовозаши ҳами херафтан мегирам далчи бареб ҳамдар мешам номи саргузашт нахезам